شما عزیزای دل، امیدوار هستم هر کجای دنیا هستید صحت و سلامت باشید. овозхони шинохтаи эстрадаи тоҷик Садриддини Наҷмиддин эълон кард, ки як ҳиссаи даромади консертҳои худро аз тури консерти Аврупо ба мардуми аз заминҷунбӣ зарардидаи Ҳироти Афғонистон мебахшад. ӯ дар як навор ба мардуми Афғонистон ҳамдардӣ баён намуда зикр мекунад, ки ба иттиҳоди хайриявие, ки ҳунармандони Афғонистон ташкил намудаанд, ҳамроҳ шудааст. Садриддини Наҷмиддин эълон кардааст, ки аз ҳар билети фурӯхташуда 5 евро барои мардуми Ҳироти Бостон ҷудо мекунад. ҳамзамон ӯ гуфт, ки ба хотири мусибате, ки ба сари мардуми Афғонистон омад, аз пахши намооҳанги нави худ, ки барои намоиш омода буд, худдорӣ кард ва ба таъхир гузошт. интизор аст, ки тури консерти Садриддини Наҷмиддин дар Аврупо моҳҳои ноябр ва декабри соли равон баргузор гардад. заминҷунбӣ дар Ҳирот 7 октябр рух дод ва дар пай чанд заминларзаи дигар дошт. дар натиҷаи ин ҳодиса 2445 нафар ба ҳалокат расида, садҳо нафари дигар ҷароҳат бардоштанд.